салом тамошобинони гиромӣ, имрӯз мо як намуд субҳонаи осонак тайёр мекунем. Барои мо лозим аст сир, хлеб, сосиска, тухм, мурч бо намак ва майонез. Дар аввал тухмҳоро омехта мекунем, лак мезанем то ки ҳамааш омехта шавад. Баъд мурчу намакро меандозем. ин ҳам бо тухм омехта мекунем. ҳамин тавр омехта мекунем. ҳоло бошад, майонезро меандозем. тамошобинон, ман дар поёни видео менависам барои субҳона чӣ лозим аст, чӣ қадар, чанд грамм, чанд миллиграмм, ҳамаашро ман менависам. шумо метавонед аз он ҷо хонед. ҳамин тавр ҳамаашро омехта мекунем то мурч бо намак нахтар омехта шавад. ҳоло бошад, сосискаҳоро реза кардем. ҳамин тавр реза кардем. дар болои газ сосискаҳоро мепазем. ҳамаашро пухта гирифтем. хлебро ҳамин тавр мебурем, дарунашро. дар дарунаш сосискаҳои тайёршударо меандозем, мегузорем. баъд аз болояш тухми тайёршударо мегузорем. аз болои ин боша панири аз тёрта гузарондашударо мерезем. дар ҳама ҷо мегузорем. баъд аз болои ин хлебҳои будбуридашударо мегузорем. як тарафаш ки сурх шуд, тарафи дигарашро мемонем то ки сурх шавад. ана тамошобинон, субҳонаи мо тайёр шуд. хеле зуд тайёр шуд. метавонем бо кофе истеъмол кунем. хайр тамошобинон, то барномаҳои дигари мо.